тамошобинони азиз, духтаракҳои хушрӯ, ассалом саза назен бисёри баъд Дилияра пурсиден. Марамад боз ҳам ба сурохи Дилия омадем. Ми духтари хушрӯ бор дарафтагӣ будай барои ҳавай. Ина марамад набуд чанд рӯз омадагиа нигоҳ кунед, боракҳои фасон овардай двойкачаҳо шабинен. Хич хушрӯвай ҳозир ҳамаша якта ба якта абзор карда нишон метем. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза якм қатор Дилия шоп. Ма рақамошам мемонам дар рӯи экран. Марамад муроҷиат кунен, чизере ки мисол маъқултон шид муроҷиат кунен, дастсафкатон мекунам. Нигоҳ кунен ҳамаи чи дора ухе ира бинен. Духтароира бинен чихе двойкачаҳои Дилия хушрӯ бори навуш омадагиай аҷоибот сезони ҳами омадагиайра бинен. Материалашда гап нест, юбочнян аҷоиб фасонакай 250 сомон бовар мекунен. Нархашдаям гап нест. Духтаракои азиз, сезони ҳами омад. Инаи цветоша бинен, бо сери дора, сиёҳ дора, охира светкоша бинен. Ино ваяна без размеран. Як ду дора тақрибан то медонен чанда мешава, то 54 пуш 52 пуша мешава. Ина марама духтарако дар кортон боша ҳатман Дилияда бинависен, доставкатон мекунад ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза мешава якм қатор Дилия шоп. Духтаро беҳтарин двойко бовар кунен, аҷоибот хушрӯй бо инаи ва якуша бинен. Ина украшен шадин чихе фасончаяй бо борои Дилия овардагира як борак хитон бинен. Духтаро анам хели двойка ягон ҷода нестай. Як бор бинен чихе хушрӯчай сезоншон омадай. Духтарако марамад материалаш двухниткай спорт стил двойкачаи фасон. Материалаша гап нест, шушта мепушен, ҳичи намеша. Нархашку шок 250 сомон. Нигоҳ кунен, дар 250 сомон чихе двойкачаи фасон мегирен. Баъд медонеден хели тройкаям овардагиай. Тройка чанд сомон Дилия? Яна и тройкош боша 300 сомон. Нигоҳ кунен чихе хушрӯвай. И тройкаш ҳам духтаро нигоҳ кунен. Аҷоиботай. Ира кати бурукш ҷудогона метони пуши. Боло пуша кожинкачаша метони аз болои куртои тоҷики ҳам пуши. Мисол дига либосо кати ҳам пуши. Хушрӯвай. 300 сомон тройка, 300 сомон. Материалашда гап нест. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза якм қатор Дилия шоп. Марҳамат, новинкаҳои фасон дар Дилия шоп шуморо интизорай. Грандиозни аксия рафтестай. Духтарако нигоҳ кунен, киртада гап нест. Ай курто бо двойкошам астай 300 сомони 280 сомони кам намедодан. Ҳозир бошад аксия кардагиай Дилия шоп. Нигоҳ кунен, нархошон 150 сомон шудагиай. Духтаро бовар кунен, беҳтарин вариантай. Марамад бигирен, шута мепушен. И чанд сол ҳич намеша, ба ино аймодаям намераванд. Марамад 150 сомон двойкошам як бурак. Ина биненда духтаро двойкачаошам хушрӯ. Мана аҷоиб капшон доракая бурукоша бинен чихе кушотаки фасонакай. Нархшон 150 сомон. Беҳад варианти хушрӯй. Духтаро дар кортон боша. Ина цветоша як бор биненда. Ина расцветкоша бинен. Чихе хушрӯй. 150 сомон. И нархи ягон ҷода нестай. Духтаро успет кунен, биёен харидорӣ кунен. Ҳам киртош фасонай, ҳам двойкош хушрӯй вилветои оригиналан. Бозори Корвон даян тарафи Тиллобозор марҳамат байни 6-ум 7-ум дарвоза якм қатор Дилия шоп. Марҳамат рақамошам ҳаст дар рӯи экран. Бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тамошобинони азиз барои ид Дилия шоп анам хекиртаакои фасона арзон кардагиай. Марҳамат 250 сомон. Нигоҳ кунен чихе хушрӯвай. Ино ҳамаш копия люксои Дубаян. Нигоҳ кунен чихе аҷоиботай. Ҳами копия люксам 450 мефурӯхтанд. Ина ҳозир Дилия ёра чанд сом кади? 250 сомон. Марама духтаро каседа дар корай пеши Дилия биёен ё ки нависен доставкатон мекунанд. Ана ин амудоша бошад 130 сомон. Ина бинен иёшам хушрӯй астанд ки 130 сомон. Шушта мепушен. Ина диден оригиналошай ҳичи намешавам. Қа материалаш хушрӯй. Аи чанд расветка дора 130 сомон. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза даяй якм қатор. Марамад рақамҳои Дилия шоп дар рӯи экран ҳастай. Тамошобино агар омада натонен бинависен, доставкатон мекунанд. Ина расветкоша диден чихе хушрӯ 130 сомоне. Мана иҷада бовайшам будай, ангоркагишам будай. Иёшам 130 сомонай. Аҷоиб хушрӯ. Ина қисми болора биненда духтаро ряди боло. Адам боло будагиё ҳамаш 130 сомони шудагай. Гилоша диден чихе хушрӯй, шаишта хушрӯ. Марамат биёен.
ака ёра бинен чӣ хушрӯвай кирта болопӯшои новинка дар ҷои Дилия. Духтаро нигоҳ кунед, барои ид анамхе киртои фасонтон овардай. Ира мешава ранги болопӯш пӯшен, мешава ранги кирта пӯшен. Ҳамқа хушрӯчае ҳастай ки 300 сомон бори новинкае 300 сомон. Оста охири навора тамошо кунен, дигар намудошам ҳастай. Ин мишам ицвечам фасону. Ира бинен духтаро 300 сомон серишам. Анаи бошад 250 сомон. Аз ин чанд расветка дора. Ин моделаш 250 сомон. Кам монда ин моделш арзон кардан. Марҳамат каседа дар корай. Бо инаинош бо 300 сомони ай духтаро. Марҳамат пеши Дилия биёин анамхе кирта болопӯшакои новинкаи беҳад хушрӯтон овардагиай. Бозори Корвон тарафи ини цветаш 250 сомай. Тарафи Тилобозор духтаро биёен байни 6-му 7-ум дарвоза. Марҳамат якм қатор ҷои Дилия. Марҳамат духтаро омада натонен бинависен худшон шумода доставка мекунанд. Ай костюмо хушрӯвай Дилия ира бинен духтаро. Марҳамат костюмои турки фасони 600 сомонара Дилия арзон кард. Аксияи грандиозни сезони амина омадагиай. Ҳоз дигар рамдошам аст нишон метиҳем. Чанди карди пиҷакора? Ва 250 сомон ҳамона пӯшидагиш, ҳаманаи моделако 250 сомони ира бинен. Ҳози ҳамаи ҳамиё мепурса. Духтарако 250 сомон хушрӯ ино аймода намеран. Марҳамат удлинёнам диден чӣ хушрӯчанд. Турецки тоза 500-600 сомонай. Баданаи бомбера бинен. И чанд пулай? Ирам 250 сомон кардагай. Навор доштем да ёдтон боша 400-500 сом буд. Ҳози 250 сомон. Аксияи моҳи шарифи Рамазон дар ҷои Дилия тамошобино дар кортон боша. Инаи ҷимпирака чанд сум карди? Туркияй 650 сомон тамошобино. Биёин бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-му 7-ум дарвоза якм қатор Дилия шоп. Неки пиҷакош да гап нест духтаро бовар кунен. Пиҷакош беҳад хушрӯвай. Нархаш дар ҳақиқат ҳам арзон кардагиай. Ҳами қами киртоҳо хушрӯанд духтаро ай пеш ҳам материалаш ҳам фасонуш. Марҳамат новинкаҳои Дилия шоп. Ози қисми қафошам нишон метиҳан як бурак биненда маъқултон мешава. Марҳамат ина беҳад хушрӯвай моделакаш диден аҷоибо духтагай стилиш ваяй турецки стил беҳад хушрӯ. Материалаш дам гап нест. Аксияш дагай ино 350 сомон буд. Аксияш дагай нархошон 280 сомон. Марҳамат аи сиёҳшам ҳастай. Ина расветкаоша бинен. Расветка бисёр дора. Ина бежвишам ҳастай. Хулоса 280 сомони дар Дилия шоп. Бозори Корвон инаи цвечам хушрӯа ва инаи цвечам бинен чӣ фасонай. Бозори Корвон даян тарафи Тилобозор. Марҳамат байни 7-му 8-ум дарвоза. Чандум қатори якм қатора якм қатор Дилия шоп. 48 то 56 размеро дуруст мегиранд. Духтаро материалш аҷоиботай ҳеҷ намешава. Шушта мепӯшен. Баъд аз я модели дигара бо аксия кардагиай Дилия урам нишон метиҳем. Инаи ҷинсакора. Ҷинсора чанд карди? Ина ҷинсои туркӣ духтаро 800 сомон буд. 500 сомон шудагиай. Турецки тоза беҳад хушрӯ моделиш. Ана баъди инаи киртора боша чанд сум карди? 250 сомон. Нахе платёям ҳастай 250 сомони. Марҳамат бо нависен расмоша мепартоян интихоб кунен. Тамошобино нигоҳ кунен безрукавкаҳои фасон овардай Дилия. Нархошона чанд карди? 400 сомон. Ина аксия эълон кардагиай 400 сомон. Марҳамат ина касседа дар корай метавонен биёен пеши Дилия. Инчунин анамхе болопӯшакҳои зардузи омадагиай. Хушрӯгиша бинен барои ид беҳтарин вариантай. Диден чӣ хушрӯ ва иёра бинен кори дастӣ будае. Марҳамат иқа хушрӯа и чанд сом? Иам 400 сомон тамошобино кам мондагиай успет кунен. Марҳамат пеш Дилия биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 6-ум дарвоза нолевой қатор ҷои Дилия. Марҳамат якм қатор. Ина диден байни 6-ум 7-ум меша якм қатор. Ина намудошам будай. Инош 350. Ина инош бо дигар хелай нигоҳ кунен 350 сомон. Марҳамат аз инам метавонен харидорӣ кунен. Баъд инаи кожинкаако ҳастай. Инаи кожинкаако чандан? 350 сомон. Диден инам ам хел копия люкси Дубайай, Туркияй. Хулас чанд моделай. Марҳамат омада аз наздик бинен. Боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Фасонора бинен. Ишаишда хушрӯ.
духтарако киртои идона дар мағозаи Дилия шоп. Марҳамат нигоҳ кунед чӣ хушрӯ турецки оригиналан. Ина нигоҳ кунед да аз ино чандтаи расветка омадагиай. Инора чанд карди Дилия? 750 сомон турецки. Духтаро беҳад хушрӯай. Мана марҳамат ина ин моделар ҳамқа хушрӯчае ки мана 750 сомон а? Ина и тигракора чанд карди? کدام این تیگرورم 750 750 اینا همش 1000 و چندی بودن دخترو حاضی 700 سومون نه اینوشه 700 سومون ایشا چی این 950 میشه 850 سومون 1200 سومون دیدن 850 شده بعد میدونن دخترو اینا جنسا کوشا ببینم خوش رو جنسوش عجایبات فسونک سپورت استیل جنسات چندیه 800 سومون اینا ای ترویکا هم ترکیه دخترو 1200 بده تیرم 850 این 1200 ما 850 سومون شد خلاصه کرتاکای فسونی турецки در کارتون باشه پیش دیلیا بیاین بازار کاروان طرفی تیلا بازار بین ششم و هفتم دروازه در دیلیا مرحمت بیاین یکم قطار بهترین انتخاب از یک طرف تست نگاه کنید خبر خوش رو بسیار آوردگی با ارزان کدگی شما